Музаффар, ҳамин шумои рӯзу шаб дида дилам зиқ мешад. Гӯед, ҳамин шумо бо ин бекорхоҷаҳо чӣ қадар бошад? Пеш кам буд, ҳозир мӯл шудааст. Ҳозир ман се каса мешиносам, халос, се кас. Киҳое мешиносед? Ана, дадом якумаш, дуюмаш уком, сеюмаш худам, баъди туя гифтам. Бо нест ягонта? Мана, писаромо тайёр шудааст. Оҳ, Музаффар, Музаффар, о, шумо пули тарафи келина гирон хӯрдан ба сарф кардан ба шарм намедоред мия? Ами виҷдонатон азоб намекашад мия? Виҷдонатон шумои азоб наметиҳад мия? Шарма мебиёд, тавба, Худоё. Занак, виҷдон азоб киштан гирад, ману ту азоб накашим шуд, ҷонам е.